ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали агентства. дӯстон, имрӯз 28 августи соли 2026 бениҳоят навори ҷолиб кардем барои шумо. Бале дӯстон, чӣ хеле ки дар обложкаи навор дидем, квартираи арзон низ ҳастай. меҳмоное ки нав омадед, хоҳишманд ҳастам бетараф набошед, ҳама лайкора бизанед, меҳмон дар канали мо обуна шавед. Аз шумо хоҳиш. Баъдан барои хабаре ки шумо хона, машин, замин чизе ки дорем бардоро дар WhatsApp суратҳо шавед ки видео шаравон ки насиб бошад дар видеоҳои баъди, на яъне ки дар дигар навор инам хел эълонш мекунем. як эълон дига бардор азиз, анами рақамҳое ки дида истодаен мега ки манда то 400 000 сомонира ки квартира лозим, ё ин ки хона ба иҷора ба 1000 сомон, 1.5 та ёки 2.5 та 3 тарада хулоса максимали иҷора дар кора мега. ва агар квартираи фурӯшӣ дошта бошед дӯстони азиз, аз душанбе ки ҳисор ҳам бошад мешавад. ҳолат систем ба ремонт бошад боз хубтар хулоса. ина марҳамат дӯстони азиз, касе ки нақд маблағ мехоҳад, клиенти тайёр мехоҳад, инами бародар монда занг бизана. рақамҳои 808 02 02 33 WhatsApp дора ва ҳам дастӣ дорад. марҳамат муроҷиат кунед. то 400 000 сомона квартира харидорӣ мекунам мега, ё ин ки квартира иҷора нишин бигира агарам мешавад ба нархе ки гуфтам. ба эълони аввал мегзарем дӯстон. бибинед ка беҳад квартираи хуб, аммо дар ҳисоби коробка айни ҳол дар душанбе аст, дар султони кабир хулоса. иборат аз ду ҳуҷра дар ошунаи 11 74 метри квадрати аст. 715 000 сомонӣ гуфта истоданд, яъне ки бардоро шумо ира мегиред, ремонтон мекунад метатон. хеле баланд хулоса. дар манзили макони обод, ҷои хуб, мактаб, мағоза ё мушкил нест дӯстон. тамоми намуди нуқтаҳои хизматрасонии бардоро дар наздикитон аст. 715 та 74 квадратай 11 ошунада хулоса. рақамҳои 001 66 60 19 номерои дастӣ ки кор мекунад. харидорон марҳамат муроҷиат кунед. ба эълони дуюм мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар душанбе дар наздики корвон хулоса дохил мешавад дар ноҳияи Фирдавсӣ. иборат аз ду ҳуҷра дар ошунаи даҳум 73 метри квадрати аст. 350 та ҳолатш айни ҳол дар ҳисоби коробка аст. 73 метри квадрати 350 000 гуфта истонанд. инами хел квартирае ки айни ҳол дар ҳисоби коробка тамоман таъмир надорад. баъд аз гирифтан дӯстон аз нуқтаи назар маълум ки шумо худтон таъмир мекунед. хулоса 870 32 68 86 номерои WhatsApp якамон кор мекунад. занг бизанед касоне ки хеле бошад. эълони се мегзарем дӯстон. ана боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе аст, дар ноҳияи Шоҳмансур. айни ҳол бениҳоят квартира дар ҳисоб дар ҳолати хуб қарор дорад. ремонт кардагӣ 440 000 гуфта истод. маблағи кам нест, беҳад пули калон аст. 440 000 иборат аз ду ҳуҷра дар чорум ошуна 42 метри квадрати. рақамҳои 550 55 боз 55 48 номерои дастӣ яка кор мекунад. мактаб, мағоза ё бардоро дар наздикиш аст. фарзандакҳои шумо азоб намекашад дар хушкию боронию барфию дигари хулоса. ҳамон ҳоҷатхонааш як аст, яъне ки дар санузел. эълони чорум мегзарем дӯстони азиз. квартира фурӯшидашон дар шаҳри душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Сомон меган, чунин маҳалла аст дӯстон. дар наздики Гипразем 800 метр дуртарак аз деҳқон бозор хулоса. ду ҳуҷра дорад дар ошунаи чорум 36 метри квадрати аст. 450 000 сомони нарх. ҳолати хона айни ҳол яъне ки дар ҳисоби ремонт кардагӣ тамоман мушкил нест. дар мандазӣ намекунед. инҷаш кухнивот анаё бошад дӯстон. ҳамон ҳоҷатхонааш ҷудо кардагӣ. 988 29 00 64 аккаунт WhatsApp дорад. марҳамат занг бизанед касане ки харидор бошад. эълони панҷум мегзарем дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, хоҳишмандам лайкчӯи бисёр фаромӯш накунед. ҳатман ба мо обуна шавед. хонао бошад, квартирао бошад, бардор барои зуд савдо кардан дар WhatsApp муроҷиат кунед. дар аввалу дар охир рақамҳои мо ҳаст.
дар ноҳияи Шоҳмансур дӯстон дар шаҳри Душанбе боз як квартираи дигар ки 2 ҳуҷра дорад. дар ошонаи наҳам лифт 100% кор мекунад. хона нав таъмиршудагӣ мегӯяд, дорои кухня, гарнитур, хулоса стиральни машина дорад, 3 та тиреза дорад, қолини парда фақат медорои зиндагӣ мекунад. хулоса 440,000 сомонӣ нарх гуфта истоданд. дар 9 километр думи ноҳошона гада дар ноҳошона 2 ҳуҷра дорад. 933 38 24 63 номераи дастияка кор мекунад, лифтш кор мекунад, яъне ки дар модари зиндагӣ мешавад. эълони шашм мегзарем дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ аст. аниқтарш дар пости корбонаи бардорам. пости корбонаи дегин ана муҷадай 415,000 мегӯяд. дар ошона дема 38 метри квадратӣ аст. дар дуюм ошона 2 ҳуҷра дорад. рақамҳои 919 04 54 46 дастияка кор мекунад. во чизи чорааш анамин квартира фурӯхта мешавад. документаш бошад мега 100%. соҳибхона дар марҳамат бардоҷоно занг бизанед. тамоми намуди освежитил ҳаст дар ҳоҷатхона. хулоса гап ки баъд аз дашти хурд ё калон кардан освежитил мешавад, хонатон яке бадбӯй намешавад. эълони ҳафтум мегзарем дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дохил мешавад. ана дар домои чорошона гаст анамин квартираи мо дар ин ҳол дар ҳисоби ҳолат состоянияш хуб аст. метавонед ки дар он зиндагӣ кунед. дар сеюм ошона 1 ҳуҷра дорад, 23 квадратай, 308,000 сомонӣ гуфта истодан. боз муомила рақамҳои 38 32 480 ватсап яка кор мекунад. агар ки дӯстон бигӯянд яка ин хона нашидмада маҳқул нести, хел агар бигӯям метавонед ки тамоман занг назанед. дар Малика Уски аст, Арион Тирда, дар Мусти 137. ватсап да нависед бардори азиз, ё ки номери дастиякада занг бизанед, қайттон суҳбат мекунам. бихоҳед агар занг бизанед, нахоҳед не. хеле вариантарам пешниҳодтон мекунам. лайкчои бесо фаромӯш накунед дӯстон, дастшон фақат дастгирӣ. эълони чандам буд. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Бохтар Шухел ки дар аввали навор дидани квартира бо нархи 125,000 сомонӣ. бале дӯстон, ана амин аст. бохтарам ҷои ободаи манзил макони хубае. баъзе аз чизҳое ки дар бозоршон меояд шаҳри Бохтар дар дигар бозорҳо дида намешавад. дар Бохтар дӯстон чунин маҳалла аст ба номи Шабчароғ. дар Шабчароғ аст. аниқтараш иборат аз 1 ҳуҷра дар ошонаи соколӣ, яъне ки падвални боло наверед, поинтар дорад. ба шумо тамоман лифт дар кор намешавад. 29 метри квадрати 125,000 сомонӣ. марҳамат охираш 7593 номери дастиякаи занг занед. боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар Душанбе дар Тоҷирон аст. дар Гипразем аниқтараш дар Тоҷирон. дом бошад доми новостройкай. дар ошонаи якум бардоро 410,000 сомонӣ гуфта истодан. 56 метри квадрати аст. иборат аз 2 ҳуҷра. дар ошонаи аввал 410 та рақамҳои 988 13 99 04 дастияка. шумо суратҳои хонаро бардорҷоноб бубинед. сархулоса тамоми намуди марказҳои хизматрасони дӯстон дар наздикишаш ҳатто ки зиёданд. тамоми нақлиёт яъне ки фаъол аст. ҷош бошад беҳтарин ҷой. меброен техникада мешинед, мерин бозору дигарда кортона буд мекунед, яки сари кор мерен бо мештин мегӯед. ҷош хулоса мега беҳтаре. эълони даҳум мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ аст. иборат аз 2 ҳуҷра дар ошонаи ҳаштум. 53 метри квадратӣ дорад. ҳаштум ошонада дар райони нави Фирдавсӣ аниқтараш дар назди донишгоҳ. ин бардо айни ҳол дар ҳисоби коробка аст, яъне ки новостройкай. документаш бошад шартномавӣ. 2 ҳуҷра мешавад. калчиста ҳуҷру дутай 53 квадрат айнаки. ҳаштум ошонада 480,000 сомон нарх. 901 07 85 72 номери ватсап якамо кор мекунад. шербачо марҳамат занг занед. касоне ки мисол харидор бошед
اعلان 11 میگذاریم دوستان. باز کвартира фурӯши квартира бениҳоят зебо ва хуб айни ҳол дар ҳисоби ремонти нави замонавӣ аст. дар ноҳияи Шоҳмансураӣ 440,000 мега. рақамои 55 055 боз 55 48 дасти яка кор мекунад, качан ки мақсад харидор бошем. ҳамон ҳоҷатхонааш бардор азиз ягай. ҳолаташ ништияк. фақат медароен зиндагӣ мекунед. бар ҳаво тоза, квадратшам бад нестай. аз нуқтаи назаре ки дар дигар квартираҳои хеле ҳолатат мемонам 500 қариб 600 та, акамон 440 та мондагиан, боз муомила мешавад. ина марҳамат. ба охир барнома расем дӯстон, лайку бисмар фаромӯш накунед. Ман дар обуна шуда асмо ҳеҷ чиз нахоҳад рафт. Зангулачара зер кунед, касе ки видео партон бардоро ба шумо сообщенияш меравад. барои қабули рекламаи дӯстон чизе ҳастай, бе ягон маъмулият, бе ягон изо кашидан бардор азиз. дар WhatsApp суратоша партоед ё ки видеоша. тариқи маълумотош мо мегирем дар номерҳои баъди хонаҳои шуморо зуд савдо мекунем. дар кадом нуқтае ки набошад, дар кадом нуқтаи ватан. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навро тамошо кардем миннатдор. то навроҳои оянда худованд ёр мададгортон бошаду паноҳтон махфуз дӯстон.